ҳарчанд дилхоҳ ҳодисаи роҳу нақлиётӣ бар асари вайрон намудани талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳ аз беэҳтиётӣ сар занад, ронанда ӯҳдадор аст ҷои ҳодисаро тарк накунад. Баъди дучор шудан ба садамаи роҳу нақлиётӣ, нарасонидани кӯмаки аввалияи тиббӣ ба ҷарбдидагон ва ҷои ҳодисаро тарк намудани ронанда хислати инсондӯстӣ надоштани ӯро нишон дода, қонунгузор барои чунин амал ронандаро дар асоси ду моддаи Кодекси ҷиноятӣ 127 ва 212 ҷавобгар менамояд. ҳафтаи равон ҳамин гуна як ҳодисаро милитсия дар шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифт. Санаи 1 феврал тахминан соатҳои 6:00 шаҳрванд Бобоев Рафоил Бобохонович, соли таваллудаш 1984, истиқоматкунандаи ҷамоатии деҳотии Чорбоғи шаҳри Истарафшан, бо воситаи нақлиёти худ тамғаи «Газел» рақами давлатиаш TG 9576 EV02 ҳангоми ҳаракат дар кӯчаи Сирдарёи шаҳри Хуҷанд бархилофи талаботҳои банди 130 ва 131 қоидаҳои ҳаракати роҳ аз самти маҳаллаи 34-уми шаҳри Хуҷанд ба самти гардиши ором ҳаракат намуда, дар рӯ ба рӯи мағозаи қисмҳои эҳтиётӣ пиёдагард Абдулҳаёев Мирзовоҳид Мирзоҳомидович, соли таваллудаш 1961, истиқоматкунандаи деҳаи Урметани ноҳияи Айнӣ, ки дар тарафи рости роҳ қарор дошт, пахш намуда ба ҷарбдида ёрии аввалияи тиббӣ нарасонида, ӯро дар ҳолати вазнин гузошта ҷои ҳодисаро тарк намудааст. Дар натиҷа пиёдагард аз ҷароҳатҳои гуногуни вазнини бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. من چیز زدگی من آنق نفهمیدم، سخت زدم، ترسیدم، نه ایستادم برفتم. وقتی برخورد یکون جو شکست می ریخ می چی شد؟ آینش کفید، لبهایش کفید. дар натиҷаи гузаронидани чораҳои фаврии ҷустуҷӯӣ, ҷинояти мазкур бо изи гарм ошкор карда шуда, шахсияти ронандаи фирорӣ Бобоев Рафоил муайян карда шуд. Тафтишот ошкор намудааст, ки ронанда Бобоев баъди дучор шудан ба садама бо мақсади рӯйпӯш намудани ҳолати мазкур ва дурӣ ҷустан аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ҳаракати автомошинаро идома дода дар минтақаи саҳроии роҳи нақлиётгарди Хуҷанд-Ашт оинаи пеши шикастаи воситаи нақлиётро иваз намудааст ва далели дар натиҷаи садама ба вуҷуд омада, яъне оинаи шикастаро зери хок менамояд. Оинаи нақлиёти наву беосеб бо дархости ронанда Рафоил Бобоев аз ҷониби додараш дастрас карда мешавад. Ҳамаи ин эҳтиёткорӣ кӯмак накард. Милитсия аз ӯ пеш гузашт. Акнун ронандаи қоидаситезро зарур аст аз рӯи амали худ назди қонун ҷавоб гӯяд. Аз рӯи ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ бо моддаҳои 212 қисми 2 ва 127 қисми 2 Кодекси ҷиноятӣ оғоз карда шуда Рафаил Бобоев дар ҳабси пешакӣ қарор дорад.